Карлеон кардестай рост мекунӣ? Не, ма бугу ма да Карлеон вообще наминависа, дурӯғ мегӯм. Ман анависодагӣ ма додадам нахондам. Карлеон аст агета. Бояд ҳамун трека ту мехондӣ, одамое ки нафаҳмидестен дар бораи кадом трек гап рафтест, Инстаграми барон. Ба фикри ту ҳамин шахер ҳамчун агенти шон дар ин хези авлод бади ё? Конечно хезида. Мақсад лично ман хеле одам ки ман сума тақсим карда наметавонам. Баъди видео значит барон вай мекунӣ? Ганда мекунӣ? бахшида ба моҳи шарифи рамазон ширкати софсавдо тахфифҳои худро эълон мекунад. Нафароне ки аз дарди меъда, рехтани мӯи сар, доштани кирм ва ё сафедшавӣ пӯсти бадан азият мекашанд, ба онҳо дороҳои софсавдоро тавсия медиҳем, ки барои зиёду кам кардани қад ва вазн ёрӣ мерасонанд. Дороҳои Алҳадая ба намуди капсула ва равған, ки ҳатто Ҳабиб Нурмагомедов тавсия медиҳад, доставка ба ҳама шаҳрҳои Русия. Салом алейкум Суруш. Ва алейкум салом акаҷон. Коро чӣ хел зиндагиё? Шукр, бад не? Ҳаматаин чӣ? Зур. Худо чӣ хел? Меша шукрона худо майда гаштестем. Настроениёт чо табезеб туфтест? Мондаем ака. Чӣ ба? Кор. Клипҳо чӣ ба нашидестан? Хай клипҳо ба фикр майди икҷа наметавонам. Клип илҳом нест клип кардан. Барои чӣ? Илҳом не, илҳом ҳаст. Мефаҳмидем илҳом не то. Як вақт даже мефурам мегум ин қадар пул вазид мекунам, хуш нест, мефаҳмӣ? Вақт нест. Вақт нест ба худо. Ки мақсад я идеяи зур дорум, фаҳмидӣ? Нақл кардӣ клип нашуд дар ин ресторани Сусамо? Не, ура осонтар кардем. Ура кардем ака. Ура кардем, ман як клипи гарени дорум, мақсад туса пуса. Ба ма охи у клипа кунам, мара халқ бо намефаҳмад, дар кор нест. Чӣ ба намефаҳмам? Ма уҷада охи гарени мешам. Наче чӣ хеле ки морген. Уҷада тусовка меша хит карди ака. Уҷада хонада алкоголь, палкоголь мамонда. Ман худам ба худо намедонам. Просто барои образ мефурам, хали клип кунам, хит карди да хона вичидика. Ҳо, но якмш халқ намефаҳма. Дуюмш ҳамаи чӣ возможность ҳаст барои съёмка кунӣ, сеюмш вақт нест. Дани ман проблемаи бузурги ма вақте ма ака канали рэп кардам, агар ака надонӣ, Бига рэп. Бига рэп. Агар хушидод бумошада ягонҷо. Мехуши наметия. Натияхай ухчам нармани рафтестай. Ай канали основной просмотр бисёр гирифт, река бироварда. О. Мақсад даму ма гуфтам кӯшиш мекунам ки ҳар ҳафта трек брорум, ин ҳафта афсӯс натонистам. Значит ҳар ҳафта трек кардасӣ? Ко. Соз ба худо ина ман намедонистам. Я треки ки залаги бромана гёли бидро гӯш кун. Ман ҳамаи трекҳое ки фичидаги будан ко гӯш кардам. Реально вақти охир ту девона хондастӣ, намедонам ак ҷоят гирифтай. Ак ҷоят гирифтӣ не, аҳамият дода боша расиёну баъд соз уже полни мақсад дига шидам. Айсара ки ман дар Россия 6 моҳ бекор будам ва ман тачид кардам. Ҳастана хонди. Короче, ямхали гап фаҳмидам ки трекҳои бигам, трекҳоеш ки зур шесаи охир Карлеон кардестай рост мекунӣ? Форат зангш мезанем, форат треки нав ма бо бихонум, ина 20 мисра навистаги. Живой хонда метавонӣ? Ҳо, кия не. Не ки ира ман дар охири барнома баъд хоҳиш мекунам. Бале. Я бор живой бихонӣ барои одамое ки ана ҳамин гапҳоро мегӯянд. Ман худо медонам ки ту реально зур мехонӣ, ай вақтши зур мехондиё. Просто мухлис надорӣ. Не, ма бугу ма да Карлеон вообще наминависа, дурӯғ мегӯм. Не. Ма да менависа нома, ай Россия омадаги ма как где-то 80% трека ма худам навистаги. А баъд мардум фикр кунанд ки зазорна як аз бинависа, не, мақсад агар трек стил Дрера гӯш кардаги, Snoop Dogg қати Доктор Дре хондаги. Медонӣ ки трек тексти хича Доктор Дре навистаги. Ман чиз намедонам ки дар ягон кас текст гирифтан западло нест, это нормально. Ин аз шоди гапа дурӯғ е. Не, мисол любой кас текст нависад, ман хондаш наметавонам. Бо главни хонда тонистан дар корака. Ана доказат кардагӣ ки уже мақсад зур шуда тарзи хонданит. Просто так намехонӣ. Мумкин ки баъди наву клипе гуфтести ку агар клипи безе боша, мисол барои халқ да, бисёри одам маъқул неста ку агар ман ай отам наметарсидим ку, ман ҳар як корои мекардам, ман образ уже да калам дорум, ман чӣ хеле выглядит мекардам. Просто тарси отам мефаҳмидӣ брат. Ба худо я образаги ту мебинӣ, вай бля меги. Значит падарам строго судит мекунад корборота. Не, просто охи ака бикунам ота максимум ҷанг мекуна. Просто ба ҳар шарч ота ба у зада насти медиди. Ба шатака дактори сар задаги хуб будаг. Кружка қачи дактори сар. Ака самбоса бой. И классика.
Ана биг дар треке ки Long Mix айку хати райдер Сиван Ралик баъзеҳо мегӯянд ки дар онҷа биг шахира 4 мисраи аввалда намёк додагӣ гап ҳаққа дорад ё ки не? намедонам. хай мумкин. Значит текста ты нависондаги бия мехем бигем ҳо ман нависондаги ва дадодан ман карлион нависагирка. сарпарасти барномаҳои мо аввалин ширкати миллии букмекерии Формула 55 коэффициентҳои аз ҳама баланд ва маблағбарорӣ аз ҳама осон. Ссилкаро метавонед аз зери видео дастрас кунед. 4 мисраи аввала не худум нависта. Не ростша бу. Ростша мегӯям. Чӣ дад Карлиона паддан як ковер дад Карлион через биг шахира дад диза. Не халиол як ягон гап безе мебура ба ковер дамаша просмотр мегира. Просмотро галдага как раз. ин намегира ака. Чӣ ба? Ду да канали худат 1000 просмотр мегири. Не канали навда нормал. Не да каналам я мо пеш я видеом 20000 зиёд гири. Хатки ба. Дубай да худам. Ма инами савола додани. Чӣ ба Дубай рафтӣ хали видеои качественни девона накардӣ? Ма вообще кадай навдум ба гуфтам хай биё бикунам. Просто дамгир рафтӣ? Ҳо. Умуман значит фикри видео хатӣ. Вообще просто ма чидам ака рафтам. Ман рости гап хо кардам мера ягон контентҳои зур мекунӣ барои ки удаф рафта будӣ карда будӣ якчандта видео гуфтум значит бо зуртар мекунӣ. Видео тагдам светон мурд рости гап. нашод треки Instagram бигам хали гап фаҳмидам ки бояд ҳамун трека ты мехондӣ одамое ки нафаҳмидастен дар бораи кадом трек гап рафтааст Instagram барон тагарени ба мазаи ҳам гап роста ё ки не? Ҳо. Значит ты бояд нахонӣ. мақсад да текст трекози чӣ хеле аст ку уҷа 4 мисраш дига хебуд 100% хе набуд хит кади. Не ки ҳам хали ҳо ҳами буд 70-80% ҳамун буд. ва фикри ты мардак бурем трекам хали. Не. Значит сабаби хит шудани трек барона. Ҳо. Чӣ ба бовар надошти ки хит намеша? Чӣ ба боварӣ дорӣ ки хит намешӣ? барои ки барон ва зури бад хондаги. хайо. ана нашод шахр чахшах рафт. Ман як савол дорам та. Чӣ хеле ки бисёриҳо медонанд ай қафои хезе авлод бисёр мухлис кардагӣ вақтшида. вақтшида тоҳозира. Тоҳозира? Ана нашод шахр савол дорам ки ба фикри та ҳамин шахр ҳамчун агенти шон дар дарини хезе авлод буд ё ки не? Не. ма ситуатсияраи дурун дидаги ма 100% гуфта метавонам не. ман хаша медонам ки ҳамон вақтҳо ту мерафтӣ квартирашон пеш бачаго хезе 20 як бисёр будам сиёмка рафтам қатнавик тра онҷа даги будем. Значит гапҳои хе набуд просто баъди нофаҳмоиҳо шахргирӣ бозира вақтҳо додам охе? конечно. фаҳмо шахр қади навикти дар сторисҳо дидӣ би? чихе? Дар сторисҳои Instagram надидӣ? Як ҷоя шахр ранг. дар история шахр дидам ки фит кардагиам. ман як чиза дидам дар сарам ҳар хел фикро рафт мисоли любой ма ба худо якум фикре ки дар сари ман гуфтам ба фикрам MP-клан вастанавид меша. ба фикри ту шахр навик бо MP-клан мекунам. ма барои ки ман ба худо якамиш сторис буромад ман дидам ки фит гуфта нависаги қати навик трагем рои чӣ хеле жиддат кардагу барои ки дар сари ман гуфтам значит MP-клан вастанавид меша. ба фикри ту даки диз задагиам? вай диси буд вай треки простой набуд. ман дидам короче ҳам чизе андеграунд рафтаизда хали маълум буд ки треки ошиқӣ нест чизеам хали мақсад намёк буда хит накардам хай як маълума кида кидай хай конечно хезида просто там фикр дорам хай дига кида меша дис як вақт агар дар ёд боша ралик вақте батл дошт ку ки ралик ҳамунчен шон ралик шахр ваъда карда буданд ки скоро ралик бармегардад тоҷикистон баъд репа мақсад дар 2021 светоша мекишем да ва фикр чӣ ба ҳамин кору нашидест як ҷоя нестан барои ки ҳар одаме хоҳад худаш сум кор кунад мақсад лично ман мехеле одам ки ман сума тақсим карда наметавонам чӣ ба намефурам мисол ягон нафаре боша ки як ҷоя пеш бурем намефурам короче фақат бояд худтоқа сума бигирӣ дига чӣ меша пул барои самолёт харид кор кунад тақсим қатъи намеша рост
як гавдоро хама намегуфтам баъди видео мегӯд масъалаи далершо чӣ бата дар батл набуди ӯ қаддодар хуни ҷигар қати далершо ит дурӯғ гуфт ман қати далершо хела шид мақсад отношения мусодаи ранги пештара нестем надидӣ ман да мизи репи Street Stars ва чихе дис зада будам ҳар гапш гуфт не кай ол будро нигоҳ кар ман даги мизи репа ҳамаша мизи реп не короче баъди батли бастери далершо Street Stars файрод мекунам мус қати далершо мешинам мизи реп до да офиси рептиҷи ҳамура будро бинма уҷа чӣ хеле кадагим далершора светоша киштагӣ полни а барои чӣ батл нарафтам да кор будам агар отношения соз мебуд кораи пафти мерафтӣ не ранги пешнаи не хай хулоса пул ака главни пул отношения ҷура дар кор нест пул гап-гапи палавз о мама да дар кора ки мар кӯдак магазин будро ценара нигоҳ накунад нага ки ота мумкинера бихарем бигира бумона бирав ҳол ҷиян чанд қадар нашид 4 моҳ ровна 4 моҳа ровна бача ман хиёлам 1 сол шид не як қати фави хали ба фикрам ки наздик будано як шиданашон қати фарзанди фави 2-3 моҳ пасай фави ман ҳозир ба худо фикрам гуфтум ягон 1 сола шид не оли ки ҷотас яро сторис дадидам духтарҷон рефтои хелай чӣ баки хели ситуатсияро фаҳмондаест чӣ баки хикади просто значит оянда агар ки бигем фарзандо бача ранги худам хали генгста шава реп дарозӣ конечно вай мақсад то буд он ки фарзанд чизи шахсиит нест буд он ки вай зиндагӣ дорад ва вай чизе хо бояд ту кӯшиш кунӣ ки вай муҳайё кунӣ тарбия мекунӣ ва оянда худаш чизе ки конечно вай чизе хо ай ма вкладывать карданай ман мекунам фаҳмо биг нашод Сиван савол отношения чӣ хела хати зур кайр я 2 ҳафта пеш где-то шитагӣ буде нормально хонаи десант қати ҳо як видео дидам ана ту дар сектор як будӣ охир як вақт барои ҳамин савола додистам ана як мистер Х шам бахши шам агар дидеста бошӣ фуромӯш кардам ана қати сиёҳушо мешаванд капошо мегирезанд хай ҳақорат кардагианд да видео не хали светкишак будак да хай видеоро уҷаша бидидана но уже маълум буд ки нофаҳмоиҳо айпиштамия ки Сиван пеши барон рафта типа сектора партофта савол дар ҳамия ки сиёҳуш кори неправильно кард ё ки несам вай пацан хост ки худаш продвигать кунад ва дани ман статуси вай дидестити брат вай значит ягон хи хато накарда правильно кардагия 100%. не Сиван ба фикри ман 100% правильно кардагия барои пешравии фикри худаш дар фикри пешравии худаш дагия ва ин савола дар ту додам ҳамчун бывши участники сектор 1 ҳамчиза ти нормально принимат кардагия хе барои пеши барон рафта ҳо хай фаҳмо трам фарёд нерафти хуб фикр ки авлод медиа ма пешай ҳама да авлод медиа будам ака чӣ хеле тя бур бадро ҳамун канала бин ман намехом баъди видео гав мезанем ака баъди видео значит барон вай мекунӣ ганда мекунӣ не бигем якум видео да канале оё ма ташкил кардагим идеяи ма буд видеои наву дурани қитича унаmu видеои ма буда намошака уҷа мара барон пеш файрод карда буд гуфтак ма да ёрдам кунен идея уҷа да акай шодирам любой кас ҳамега файрод карда буд ку марам файрод карда буд ва марам ба ду дастум ҳо гуфта будем рафтем да падали шумо банера карда будем қатира гуфтум тайёр карда мақсад ҳамун идеяро дода будам ямо истодам баъд дидам ки да видеои худам вақт нафтестам дига нарафт значит трам дар авлод медиа будаги ма будам Собиров набуду вақоли Юсуфам набуд не хай трам фаҳмида мешавад сабаби рафтанта конечно ту гуфти ку ман пула намехоҳам тақсим конечно фаҳмо биг ана мо ҷурат мекунем айти ягон кори необычное барое ки дар байни реперҳо хиёл мекунем ай ҳама я ма реп хондестам ака дигар реперҳо реп нахондестам сароидестам ка чӣ хел охи сароидестам ка значит Сиван сароидест ма ира ягон чизи конечно реп нахондестам реп хонданай правильно ма хондестам дигаро хондестам не Карлион чӣ Карлион 50-50 кадестае ко ираку я техи мемрора то вай кадестиан чӣ меганаш нимкола гуфтасти $40 бо тексту табунайса
мақсад ака карина амияти уна трек пакалин ленин чотка вадиу бо чи он хали саронандаги борина вакал вадиу бо хали якта бро сахит када خلاصه همین کالیون فیت کرده با فکرت ضرر نداره با فکر من ضرر داره میگن چی سبب نیتی که ما نکنه گفتگی میشه پیش گفتگی ها چی گفتگی چی گفت میگم بس میکنم ما лично мара мози заёб барам ку э биё қатима мекна но ма лично ма намехоҳам ки ма ҳамчу памехшам да карьера юхит кади ма даже договориться кардам қатиё ки ма трекома да канали у меброром но асаби ки ма медонам чихе мара халқ қабул мекна ва ҳамчу уда удар нашава ка ма канали репо кардам фаҳмо мақсад ба калам мегирӣ ки нисбати мухлиса хейтер зиёдтар дорӣ нахости ки аммо да карлеон конечно комментариё безеб конечно мужик гап нест то что ҳамаишам хеле реально нигоҳ мекунӣ гап мезанӣ охир ту бояд ягон одам да зарар нарасонӣ ака ту я зарар мерасонӣ чӣ да инамада чӣ мат надид я сулҷа пеш намемад шух мекунам суруш сиёвуш гуфтаистамн одам зизда мешавад номаш дар забони одам нависаем зинда бошӣ брат гап мекунем ҳамун клипи туфтаи гуфтагита вряд ли меша чӣ ба вақт нест ба худо ту акамуха серкорӣ худо зана серкорум биё я рӯз бигард қатим буфура биё нава пага қат мегард гап нест ак мардак болӣ ай ҳама одамор агар ки ту серкор бошӣ гап нест уважениямата да дубора занг задам значит любой кора пафти хести конечно ба худо бояд рега размергирӣ мерафтам ак значит ма тра як кор накардам не ма вай гуфтам пага меё мақсад ака тра ма да хубии ту беҳад бисёр расидаги яхид кади ана тра любой ва гуфтаги ма кали любой хизмат чи занг зама тайёрум шер дагане баъди ҷа як ҷо қимкашия брат хер рафтем ак зинда бошӣ брат бачаҳако трекҳое ки биг мекунад клипҳое канал бигареп BIGARAP якм ҳами канал меброя бишқин ба худо уҷа дар рӯи экраншо ҳастай дар силкаш дар описание ҳам ҳастай хеле шуд гап назанам дар ютуб ҷои забону ҳарчи гуфтаистам дар назари ту ёки гишнаи шояд гарила буза гарила гуфтӣ ҳа ма тамоман фаромӯш кардам представит кун бешухӣ ку уҷа чишмот рафтаистаи ма тра бояд аввали барномаи гарила намедодам хай аҷаб зур шед напартофти қитишам хидранда мара ахир ҳами мекуша ака чӣ ба сеюм шаю чурмуша мирӯ бисёри бад хӯрдасти ирӯз бисёр хӯрдам агани дар рӯз як бор мехӯрам ирӯз бисёр хӯрдам ман амрӯз як одат кардам дар рӯз як талақ кунам гудбай зинда бошед